салом мардуми тоҷик муҳоҷиро, мардуми озодихоҳ мехостам, ки ҳамаи шумо як чиза донед, ки ҳамин одамое, ки хечона тоҷик мегӯян, хечона мухолиф мегӯян ва якамеш, ки ё тоҷик нестанд ва диюмеш, ки ё мухолиф нестанд, ё ҳамаш лулиянд. Ёра худи Эмомалӣ Раҳмон таъин кардагия. Эмомалӣ Раҳмон худаш лулияи ай данғара. Тори и бано мухолифо хизмат ба Эмомалӣ Раҳмон. кори ино муайян кардани мардуми ба нанги номус, мардуми ба дили гурда дар Тоҷикистон, дар хориҷа, муайян кардани мардуми ба нанги номус, мардуме, ки ай мушкилиҳои и мардум гап мезана, ай бадбахтӣ, ай проблема гап мезана, муайян кардани ҳамин хел одамо ва супоридани онҳо ба Эмомалӣ Раҳмон. И бано мухолифо хизмат менанд ба Эмомалӣ Раҳмон, ба Рустами Эмомалӣ, ба Озода, ба круги Эмомалӣ Раҳмон, ба оилаи Эмомалӣ Раҳмон, ба клани Эмомалӣ Раҳмон. ай вақте ки ҳамин одамо шумо аҳамияти ба вазифа омадагиян, ҳамин мардуми Тоҷикистон бесавод шид, мардуми Тоҷикистон камбағал шид, мардуми Тоҷикистон дарбадар шид, мардуми Тоҷикистон беватан шид. И Эмомалӣ Раҳмон ва кланаш ҳамун лулиёе ҳастанд, ки ҳамон вақт шуда Сталин айс Кавказ, айс сини Россия депорт карда ба сини Осиёи Миёна, сини Тоҷикистон як 3-4 ҳазораш омадагиай. Ино ана ҳамуноан лулиёҳан ё ассимилятсия шидагиян байни мардуми тоҷик, байни мардуми унао кӯлобаи данғараи гиҷодаи ҳамуҷа ассимилятсия шидаги ардараш шидагиян. баъди ба вазифа омаданашо ҳам соли 92 сол, ино таърихи мора, миллати мора, давлати мора нест карда истода мехоҳанд, ки бахшчуна давлат бисозанд. Ино уже тиёранд ба сохтани давлат. Чун мардуми тоҷик бояд шумо ҳушёр бошед, бояд шумо ин чиза бидонед, ки ҷугиёра ягон давлат дарахт наметиҳанд. ё барои ҳамаи миллатҳои ҳамин рӯи дунё хатар доранд. ё куҷоеда ки ҳамин вазифада биёянд, қудрата биёянд, он миллата нест менанд, он миллата таърихша нест менанд, он миллат бесавод мешавад, он миллат ай байн меравад. ҳамин хеле ҳолатҳо шидаист дар Тоҷикистон ай соли 92. И лулиё имсол ё соли дигар давлати хучуна сохтаниям дар Тоҷикистон. ин чиз аниқай. Мардуми тоҷик ҳушёр бошед. Мардуми тоҷик набояд шумо ин чиза иҷозат бидиҳед. Мардуми тоҷик амал бояд кунед. Мардуми озодихоҳ, мардуми партизан. нахтон дидем, ки як 2-3 ҳафта пеш як ҳамун тоҷ доштем мо. Мардуми тоҷик як тоҷ дошт. ҳамин лӯбои миллат ҳамин тоҷ дора ба хеча. ҳамун лӯбои миллата ба ҳамун тоҷаш мешиносанд. ҳар як миллат ба хеча тоҷ дора. ба ҳамун тоҷаш метавонад доказат кунад, ки ҳамихели миллат ҳаст, ҳамихели давлат ҳаст. ин Эмомалӣ Раҳмон давлати моро фурӯхт, моро бесавод кард, моро беватан кард. ҳамун як тоҷ мондагӣ буд. ай мардуми тоҷик ҳамуро амбур дод ба хоҷаҳош. имрӯз пагаҳ месозад давлати ё хуталиён, ё ки сигано, ё ягон чи ном менад давлати худшуна, ё тиёрагӣ дидестан. Мардуми тоҷик ҳушёр бошед, ай назар бигузонед, амал кунед. ҳолиам сари вақтай, то дер нашидааст. Ки бо пагаҳ мардуми тоҷик бо беватан нашед. ранги мардуми уйгур, ранги мардуми курд,
мардуми озодихоҳ, мардуми партизан ай назар бигзаронен, анализ кунен, муайян кунен, амал кунен.